16 май дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон директори идораи хазинаи байналмилалии асъор хонум Кристалина Георгиеvaро ба ҳузур пазируфтанд. Дар рафти мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистону хазинаи байналмилалии асъор баррасӣ шуд. мо саҳми хазинаи байналмилалии асъорро дар рушди устувори иҷтимоию иқтисодии кишварамон қадр менамоем. Таъкид доштанд дар оғози мулоқот президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ҷонибҳо оид ба ҳамкорӣ дар самтҳои пешбурди ислоҳоти иқтисодӣ, нигаҳдории суботи макроиқтисодӣ, дастгирии тавозуни пардохт, таъмини устувории захираҳои байналмилалӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум табодули андеша карданд. роҳҳои тобовар намудани иқтисоди Тоҷикистон ба таъсири манфии омилҳои беруна, аз ҷумла шиддати хавфҳои геосиёсӣ, норомиҳои минтақавӣ ва паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. барои устувории рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва беҳбуди фазои сармоягузорӣ дар кишвари мо идомаи ислоҳоти иқтисодӣ ва ҷудо намудани маблағҳои грантӣ зарур шумурда шуд. ҷонибҳо ҳамчунин оид ба густариши ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар соҳаҳои судовари саноат, кишоварзӣ, энергетика ва тақвияти нерӯи инсонӣ андешаронӣ карданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷуҳи ҷонибҳо муҳокима гардид.